سرخط خبرها بازداشت 10 مهاجر توجیک هنگام افطار در روسیه. ادامه کمک‌ها به آسیب دیدگان زمین‌لرزه در کوهستان مسچو. مصادره بیشتر از 20 کیلو افیون در مرز تاجیکستان و ازبکستان. салом бинандаи азиз, умедворам хубед. навиди бомдодиро бо охирин хабарҳо аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 31 март аст. шоми гузашта дар ҳудуди бозори Таганския дар Екатеринбург дар пайи рейди густардаи полиси Русия 10 муҳоҷири тоҷик, узбек ва қирғизро боздошт карданд, ки онҳо ҳаққи иқомати муваққат ва шиносномаи русӣ доштанд. корбарони радиои озодӣ бо ирсоли наворе гуфтанд, муҳоҷирони тоҷику узбеку қирғиз замоне ба рейди полиси Русия афтоданд, ки мехостанд ифтор кунанд. ба гуфтаи корбарони озодӣ, полис муҳоҷиронеро, ки санади ҳаққи иқомати то 5 сола ва онҳое ки шиносномаи Русияро доштанд бо худ бурданд ва маълум нест сабаби ин боздошт чӣ аст. ҳамсуҳбатони радиои озодӣ гуфтанд, дар наздикии ин бозор бештар аз 10 ошхонаи тоҷикиву узбекӣ буд ва муҳоҷирон мехостанд баъд аз кушодани рӯза ифтор кунанд. теъдоди онҳое ки полис бо худ бурдааст бештар аз 100 нафар мегӯянд. боздошти муҳоҷирони корӣ аз Осиёи марказӣ дар Русия дар ҳолест, ки шурӯъ аз фардо 1 апрел давлати баҳории хизмат дар артиши ин кишвар низ шурӯъ мешавад. моҳи январи соли ҷорӣ раиси кумитаи тафтишотии Русия гуфта буд, хориҷиён аз ҷумла тоҷиконе ки шаҳрвандии Русияро ба даст меоранд, на танҳо ҳаққу ҳуқуқи ин кишварро, балки уҳдадориҳое доранд, ки бояд иҷро кунанд. ба гуфтаи ин мақомдори рус, яке аз ин уҳдадориҳо хидмати ҳатмӣ дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи Русия ва иҷрои талаботи он аст. бо гузашти як ҳафта заминларзаи харобиовар дар ноҳияи кӯҳистони Масчо, ки 10 манзили сокинон вайрону роҳҳоро валангор кард, ирсоли кӯмакҳои моддии шаҳру навоҳии кишвар ва ниҳодҳои алоҳида ба сокинони зарардида идома дорад. аз ҷумла дар 2 рӯзи охир сафорати Арабистони Саудӣ дар Тоҷикистон ва ҳукумати шаҳри Конибодон ба аҳолии зарардидаи ноҳия кӯмаки моддӣ дастрас карданд. дар ин бора ҳукумати кӯҳистони Масчо дар сомонаи худ хабар додааст. 3 мошин кӯмаки сафорати Арабистони Саудӣ аз бухориҳо, болопӯши пашмӣ ва ангишт иборат буда ба ҳамаи сокинони осебдидаи заминларза дастрас шудааст. ба гуфтаи мақомоти маҳаллӣ, кӯмакҳоро сафири Арабистони Саудӣ дар Тоҷикистон Валид Абдураҳмон ар-Рушайдон ба сокинони зарардида расонидааст. кӯмаки ҳукумати шаҳри Конибодон рӯзи 29 март ба зарардидагони зилзила дар ноҳияи кӯҳистони Масчо расида, он аз масолиҳи сохтумонӣ аз ҷумла семент иборат будааст. ҳаҷми умумии кӯмакҳои сафорати Арабистони Саудӣ дар Тоҷикистон ва ҳукумати шаҳри Конибодон маълум нест. заминларза нимашаби 21 март рӯй дод. маркази онро вилояти Суғд ва дар наздикии ноҳияи кӯҳистони Масчо гуфтанд. дар он ҷо 10 манзил осеб дида, беш аз 100 чорво нобуд шудааст. мақомот хисороти расида эълон накарданд, вале барои ҳисобу китоби он ва расонидани иёрии комиссион ташкил доданд. дар бархе аз ноҳияҳои марзӣ бо Афғонистон аз як сол ба ин тараф бунёди дидбонгоҳҳои сарҳадӣ идома дорад. дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳини вилояти Хатон ҳам марз бо Афғонистон як отряди сарҳадии дигар таъсис шудааст. ҳоло ин ноҳияи марзӣ бо Афғонистон 2 отряди сарҳадӣ дорад. ҳамкори мо Маҳмудҷон Раҳматзода аз бунёди дидбонгоҳу қисмҳои марзбонӣ дар ин минтақа гузориш медиҳад. он тарафи дарёи Панҷ вилояти тахори Афғонистон аст. дар ин тараф деҳаи кокули ноҳияи фархори Тоҷикистон. аз ин баландиҳо метавон озод деҳкадаҳои ҳамсоя кишварро дид. дар соҳили Панҷ мушоҳида мешавад, ки як дидбонгоҳи хурд вуҷуд дорад. ҳоло дар ҳамин минтақаи марзӣ сохтумони гузаргоҳ ва терминали гумрукӣ ҷараён дорад. инчунин дар Фархор дар марзи Афғонистон 4 дидбонгоҳ сохта истодаанд. не кор карда истодаст цемент, асос мо цемент рӯй карда истодем Афғонистонба. дига вай чӣ буд маҳсулот дига рафт омад накард, фақат цемент. чанд сол ба ин тараф дар марзи Афғонистон сохтмонҳои дидбонгоҳу қисмҳои марзбонӣ ҷараён дорад. соли гузашта дар ноҳияи Шамсиддини Шоҳин марзбононро аз маркази ноҳия ба қароргоҳи нави наздиктар ба марз кӯч доданд. қароргоҳи нав дар наздикии деҳаи Ёл дар 4 километри сарҳад аст. дар ҳукумати ноҳияи Шоҳин гуфтанд, ки ҳоло сохтмони дидбонгоҳҳои дигар ҷараён дорад. ба гуфтаи раиси ноҳия, як қисми марзбонии дигар дар минтақаи Қавоқ таъсис шудааст. дар маҷмӯъ 5 адад дидбонгоҳ аллакай 2 адад пурра бунёд гардааст ва дар 3 адади дигар корҳои сохтмонӣ яъне ки шурӯъ гардааст. яке аз қисмҳои низомиро дар минтақаи Қавоқ фикр мекунам ки барои ҳамон албатта ки ҳалли хича ёфт не
алихча пурра ёфт ва фаъолият низ дорад. ноҳияҳои шамсиддини шоҳин ва фархор бо вилоятҳои тахор ва бадахшони афғонистон ҳам марзанд. дар ҳар ду ноҳия гузаргоҳҳои марзӣ вуҷуд доранд. дар ноҳияи шамсиддини шоҳин бозори назди марзӣ ва пул сохта шудааст, аммо бозор ва гузаргоҳ баста аст. қарор аст дар ноҳияи фархор низ як пул ва бозори назди марзӣ дар минтақаи Кокул сохта шаванд. аммо баъди ба сари қудрат омадани Толибон дар Афғонистон як муддат додугирифт қатъ гардида буд. акнун ҳукумати маҳаллӣ дар Фархор мегӯяд ки терминали гумрукӣ ва додугирифти симент дубора ба Афғонистон бароҳ монда шудааст. тоҷикистон бо Афғонистон 1400 километр марз дошта дар руди дарёи Панҷ чанд пул сохта шудааст. маҳмудҷон раҳматзода, озодӣ, минтақаҳои назди марзӣ бо Афғонистон. аз вилояти Калугаи Русия ки волии кунунияш Владислав Шапша бо сиёсати ошкоро зидди муҳоҷирон ном бароварда 13 муҳоҷирро ронданд. маъмурони амри додгоҳи ин вилоят рӯзи 28 марти соли 2023 хабар доданд ки ин 13 нафар ба фурудгоҳҳои Москав бурда 9 нафарро ба Узбекистон, 3 нафарро ба Тоҷикистон ва яки дигарро ба Молдова ихроҷ карданд. барои ҳамаи ин 13 нафар барои 5 соли оянда убури марзҳои Русияро манъ карданд. дар моҳи март ин аллакай дуюмин гурӯҳи муҳоҷирон аст ки аз вилояти Калуга ихроҷ карда мешаванд. мақомоти Калуга рӯзи 16 март дар бораи аз тариқи фурудгоҳҳои Москав ба ватанашон ихроҷ кардани 8 муҳоҷири узбек ва 4 муҳоҷири тоҷик хабар дода буданд. рӯзи 12 январи соли ҷорӣ бошад аз Калуга 12 муҳоҷир аз Узбекистону Тоҷикистонро ихроҷ карданд. ҳамаи ин муҳоҷирон низ барои 5 сол аз ҳаққи бозгашт ба Русия маҳрум карда шуданд. ёдовар мешавем ки губернатори феълии вилояти Калуга Владислав Шапша сиёсати ошкоро зидди муҳоҷиронро пеш гирифтааст. дар давраи раҳбарии ӯ мақомоти вилояти Калуга муҳоҷиронро ҳатто барои қонуншиканиҳои ночиз дастгир ва ихроҷ мекунанд. хадамоти амнияти давлатии Узбекистон дар вилояти Самарқанд ҳамроҳ бо марзбонон аз як кӯшиши қочоқи миқдори бузурги маводи мухаддир тавассути марзи Тоҷикистон бо Узбекистон пешгирӣ карданд. бино ба иттилои расмии ин ниҳод аз як сокини 26-солаи ноҳияи Ургут дар марзи ин ноҳия бо Тоҷикистон 19 килои 799 грамм маводи мухаддири навъи афён дарёфт ва мусодира карданд. ноҳияи Ургути вилояти Самарқанди Узбекистон бо ҷамоатҳои атрофи шаҳри Панҷакенти вилояти Суғди Тоҷикистон ҳам марз мебошад. дар ин қисмати марз барои равои мардум гузаргоҳҳои ҷартепа ва саразм вуҷуд дорад. нисбат ба ин сокини Ургут бар асоси ду банди кодекси ҷиноятии Ӯзбекистон қочоқ ва муомилоти ғайриқонунӣ бо маводи мухаддир парвандаи ҷиноӣ кушоданд. бар асоси ҳар ду банди қонун ба ӯ ҳамчун ҷазо аз 10 то 20 соли зиндон таҳдид мекунад. бахши як рӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 31 мартро фаро мегирад. солҳои 1930 дар водии вахши Тоҷикистон баробар бо шурӯи кишти пахта истгоҳҳои илмию озмоишии захирагоҳи донаҳои пахта ташкил шуд. иттиҳоди шӯравӣ ки таҳти таҳримҳои ғарб қарор дошту воридоти пахта аз хориҷа ба шиддат кам шуд, қарор кард ки минтақаи Осиёи марказӣ ва Озарбойҷонро ба макони асосии кишти пахтаи иттиҳоди шӯравӣ табдил медиҳад. Тоҷикистон корҳои кор кард ва истеҳсоли донаҳои серҳосили пахтаро ба роҳ монд ки солҳои баъдӣ барои пайдо шудани навъҳои зиёди босифати пахтаи маҳиннах мусоидат кард. 31 марти соли 1975 дар ҳудуди ноҳияи Турсунзодаи ҳаммарз бо Узбекистон корхонаи истеҳсоли алюминӣ таъсис шуд ки имрӯз ҳам ин маҳсулоти муҳими стратегии кишварро тавлид мекунад. соли 2018 дар ин корхона 98 000 тонна алюминий истеҳсол шудааст ки асосан ба хориҷа содир мешавад. корхонаи истеҳсолӣ солҳои истиқлолият бо сабаби ношаффоф будани бахши даромаду сарфу харҷаш эҳтимоли мансуб буданаш ба доираҳои ҳоким мавриди интиқод мебошад. 31 марти соли 1960 дар ҷашнвораи байналмилалии синамои осиёву африқо ки дар пойтахти миср шаҳри қоҳира баргузор шуд, филми сохтаи тоҷикфилм қисмати шоир барандаи ҷойи аввал гардид. зиндагиву корнома ва фоҷиаи зиндагии Абу Абдуллоҳи Рудакӣ дар қарни нӯ дар меҳвари ин қиссаи коргардон Барис Кимёгаров қарор дорад. ҷоизаи Қоҳира аз баландтарин мукофотҳои филми тоҷик дар давраи шӯравӣ ба ҳисоб меравад. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. назару пешниҳодҳои худро ба мо нависед. То барномаи навбатӣ, худо нигаҳдор.